бинандагони гиромӣ, дар нашри навбатии бахши аҷоибот мо дар мавриди 5 бозингари қиматбаҳо ки аз як даста ба дигар дастаҳои футбол бо маблағи гарон гузариш намуданд маълумот медиҳем. дар зинаи панҷуми бахш қарор дорад футболбози мунтахаби Португалия Криштиану Роналдо. Криштиану Роналдо соли 2018 аз дастаи Реал Мадриди Испания ба дастаи Ювентуси Италия ба маблағи 122 миллион евро гузариш анҷом дод. Коршиносон Роналдоро ҳамчун як бозингари беҳамто ва муваффақ эътироф намуданд. Криштиану Роналдо аз ҷониби Федератсияи футболи Португалия беҳтарин бозингар дар таърихи футболи Португалия номида шуд. мавқеи чоруми бахши аҷоиботро Ҷоан Феликс Секера аз тими Португалия касб намудааст. Ҷоан Феликс соли 2019 аз дастаи Бенфикаи Португалия ба дастаи Атлетико Мадриди Испания ба маблағи 126 миллион евро гузариш намудааст. имрӯз Ҷоан Феликсро бозингари беҳамтои Португалия баъд аз Роналдо медонанд. бозии хубу нотакрори Феликс буд ки ӯро имрӯз ҳамагон мешиносанду дастаҳои футболи ҷаҳонӣ мехоҳанд ӯро дар дастаашон бубинанд. дар зинаи сеюми бахши аҷоибот қарор дорад футболбози бразилӣ Филиппе Каутиньо. Каутиньо соли 2018 аз дастаи Ливерпули Англия ба дастаи Барселонаи Испания ба маблағи 160 миллион евро гузариш намудааст. ин бозингари беҳамто ба иҷора дар дастаи Бавария Олмо низ бозӣ кардааст ва дар чанд бозиҳои ин даста ба задани гол ҳам мушарраф гаштааст. дар ҷои дуюми бахш қарор дорад футболбози тими Фаронса Килиан Эмбапе. Килиан соли 2017 аз дастаи Монакои Фаронса ба дастаи ПСЖ Фаронса ба маблағи 180 миллион евро гузариш намудааст. ин футболбоз имрӯз яке аз беҳтарин бозингари ҷавон дар ҷаҳон эътироф шудааст. ғолиби ҷоми ҷаҳон дар соли 2018 ва беҳтарин бозингари ҷавони ҷоми ҷаҳон 2018 мебошад. дар мавқеи якуми бахши аҷоибот қарор дорад футболбози нотакрори бразилӣ Неймар. Неймар соли 2017 аз дастаи Барселонаи Испания ба дастаи ПСЖ Фаронса бо маблағи 222 миллион евро гузариш анҷом додааст ва то ҳол шарафи ин дастаи фаронсавиро ба уҳда дорад. ногуфта намонад ки Неймар дар хатти ҳамла бозӣ мекунад ва бо пойбозиҳояш шӯҳрати хосае пайдо намудааст. дӯстони гиромӣ, ин буд хабарҳои ҷолиб дар бахши аҷоибот.